салом дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯз квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳима ва шахсоне ки хонаи фурӯшӣ дар замини фурӯшӣ рақамот рӯи экран мешаванд, бо тариқи ватсап бо маълумоти пурра равон кунед. реклама мекунем, иншоалло дастгиритон мекунем. ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст, хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯи сар ранҷ мекашед? Пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред ва шумо метавонед дастрас кунед дар куҷое ки набошед. инак дӯстони азиз, квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, бозори гулистон. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат мебошад. дӯстони азиз, дар назди роҳи калон мебошад. кӯчаи салимзода дом 1 сол пас тамом мешавад. айни ҳол сохтмонаш рафта истад. дӯстони азиз, харидори анӣ бошад, рақамашона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти зиёдро дастрас намоед ва аз номи каналам гап занед. ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед. миннатдор ҳастам ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, квартираи хело арзон фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки, Ленинский район. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 94 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. дӯстони азиз, хона срочна фурӯхта мешавад. об, свет ва ремонти хубам дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. дар назди хона мактаб ва мағоза ва ғайраҳо мебошад. дӯстони азиз, аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. зиндаву саломат бошед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. хона срочна фурӯхта мешавад. инак дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи сино, дар табачка назди боғи ҷалонҳо. 3 сотиқ замин, як хона бо калидораш пурра сохта шудагӣ мебошад. дӯстони азиз, ремонти миёнат дорад. ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад. бе ремонт мебошад. нархаш бо маслиҳат. дӯстони азиз, об, свет ҳуҷҷат дорад. гирди ҳавлинашам маҳкам мебошад. хона ягон проблема надорад, фақат даромада зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, срочна фурӯхта мешавад. дар рақамашон ватсап доранд ва аз номи каналам гап занед. ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯз квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. дӯстони азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед ва лайк, видеоро поделитсаро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, ва шахсоне ки хонаи фурӯшӣ дар замини фурӯшӣ рақамот рӯи экран мешаванд, бо тариқи ватсап равон кунед. реклама мекунем, рекламаш бесум мебошад. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. рафтем навора тамошо мекунем.
ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст, хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯй сар ранҷ мекашед, пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред ва шумо метавонед дастрас кунед дар куҷое ки набошед. инак дӯстони азиз, квартираи навастройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 102 микрорайон пушти ресторани Шаҳрёр. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 35 метр квадрат мебошад. дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 195 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳад. до малакаи тайёршудагӣ ва ҳоз айни ҳол коробка мебошад. дӯстони азиз, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. зинда бошед. инак дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Қизилқалъа. болои ваини част 6 сотиқ замин, 3 дар хона бо калидораш баня фурӯхта мешавад бо нархи 85 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат дорад ва даруни хонаҳо ремонт дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамҳошона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамҳошон ватсап доранд. инак дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар павароти Шохамбарӣ. аз роҳи Душанбе Ҳисор то хона 1.5 километр роҳ ҳаст. 7 сотиқ замин, хона 2 этажа мебошад. 8 дар хона, 3 хонаш ремонт дорад, ремонти миёна дорад. зиндагӣ карда мешавад ва фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. свет, ҳуҷҷат дорад. об ҳозираша надорад. аз ҳамсоя мегзаронед оба, дӯстони азиз, ва шланқати хона боз алишам мешавад бо ягон хондай 2017 бошад солаш, ё ки 2018 мошини соз бошад, бо маслиҳатам мекунанд. ва рақамҳошона дӯстони азиз дар рӯи экран мемонем. маълумоти бештарро метавонед ки аз соҳиби хона дастрас намоед. дар рақамҳошон ватсап доранд. аз номи каналам гап занед, иншоалло ки ба шумо ҳам арзонам мекунад. дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст, хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯй сар ранҷ мекашед, пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред ва шумо метавонед дастрас кунед дар куҷое ки набошед. инак дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, қишлоқи ҷӯйбодом, кӯчаи Завхоз. 2 километр роҳ то бозори Балх мебошад. 4-7 сотиқ замин дорад. 3 дар хона бо калидор, ҳаммом дар дохили хона мебошад. ошхона, ҳезумхона, ҳоҷатхона, ҳаммом алоҳида ҳам дорад. фурӯхта мешавад бо нархи $30,000, бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ва гирди ҳавлинам маҳкам мебошад. дӯстони азиз, бо семинблок ҳавли симентам кардагӣ мебошад. хеле ки мебинед сиашка дорад. ва дӯстони азиз, хона дар ҷои беҳтарин аст ва хона ҳам хуб ремонтам дорад. хеле ки дар сурат мебинед ва маълумоти бештарро метавонед ки дар рақамҳошон имо, ватсап, вайберам доранд. занг зада аз худи соҳиби хона маълумоти бештар дастрас кунед ва аз номи каналам гап занед. ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми мо ва шумо бошад.